Телефони Honor X9A. Компания Honor телефони соус бровардан сар кард уже. Просто дизайни телефонда гап нест. Реально телефонча чёткай. Экрани и экрани ҳамин телефон. Камераша нигоҳ кун, просто чихи камера чётка мегирад. Салом алейкум дӯстон, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Шумо қарор доред дар канали Умедҷон Техноблог ва имрӯза бошад видеои мо дар бораи телефони Honor X9A. Бисёриятон ҳамин телефонро обзорша карданша дар канал присида додем ва ина бошад наконец-то вақт хеле гузашта бошад мо лекин ҳаракат кардем ки ҳамин телефонро барои шумо обзор карда тием. Телефони Honor X9A чӣ ки медонед, ин телефон дар соли 2023 ба фурӯш буромадагӣ ва айни ҳол дар соли 2024 ҳам яъне ки телефон ҳолиам дар фурӯш аста, актуалияй мардум харидестиянд. Барои чӣ бози бошад як ба як дар бораи нами барои чӣ хариданашон як ба як шумо доз мефаҳмам. Ва телефончаи бомба, если честно, когда ман худам ин телефона якум бор дида будам, истифодаш бурда будам, дар бозиҳо тест карда будамаш, реально поддерживать карда буд ва бозиҳоро бе ягон мамнуният ай тест гузашта буд. Якум боре ки когда ҳамин телефонро ман ҳуй карда проверка карда будем дар бозиҳои ба қуввате ки мисол мардум истифодаш мебаранд. Номи бозиҳоро гирифтан шарт нест ва касе ки барои кадом бозӣ гирифтан мехоҳад метавонад ки як бор характеристикаша бинад ё ки дар видеоро то охир тамошо кунад, полни характеристикаи ҳамин телефона гап зада мебуроем. Телефони Honor X9A дар бораи дизайни коробкаш гап задем, как обычно чихеле ки ҳастам хеле дизайн кардагай, лекин уже дар бораи цвети необычный доштанаш ва дар бораи панҷи буданаш уже лакай дар коробкаш нишон дагай. Лекин дизайн дар соли 2023 яке аз дизайнҳои хушрӯтарини смартфонҳо ба ҳисоб рафта буд дар соли 2023. Ва агар ки шумо дар телефонҳои нав ва як сола гарантияш кати дар кортон бошад, новобаста аз он ки кадом компания Honor, iPhone, Samsung, Tecno, Infinix ё ки дигар ягон модели дигар бошад, метавонед ки бемалол рақамҳое ки дар рӯи экран дестед 925 371 0199 ё ки 915 338 7135. ҳамин рақами WhatsApp ки дар рӯи экран дестед, ҳамин рақами WhatsApp муроҷиат кунед, магазини Realphone бемалол метавонед ки телефонҳоро ба дили пур харидорӣ кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Россия ва ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон дорад. Рақамон барои муроҷиат дар рӯи экран навис оператор оперативно ҷавоб медиҳад. Рақамро нависта гирифта бошед, сохранӣ карда бошед, рафтем ана ки телефонро анбоксинг мекунем. Азиз, телефон анбоксинг карданша сар мекунем, мода дар комиша симча барои сим карда кушодан. Хоб, нигоҳ кунем бардор азиз, коробкаро мекушем, как обычно, коробкаи квадратик, обычно ҷа 856 тагаш, цвети сабзаш. Ва коробкаро як тараф мемонем. Дальше ҷа чӣ доред бардор азиз? Симча, документҳои телефон, худаш, гарантияни талонаш, документош ва симча барои сим карта бировардан. Дига ҳеҷ чӣ надор бардор азиз, чехол даже прозрачный чехол мондаги нест. Намедонам барои чӣ. Honor да чӣ камбағалжа рафтаестай, хасис естай ба фикрам. Ин телефон худаш узраш як тараф мемонем ва имейкаи телефон, блок питания телефон бардор азиз, чиқа ки дестен, ҳозир мебинем ки кани чанд ваттаи блок питания. Бардор азиз, чиқа ки дестен, блок питанияш 40 ваттай, чётка блок питания ва бистра зарядка гуфтана истондаст. И ещё да ҷа дорад кабел. Кабел барои заряд мондан. Кабелаш конечно кабели Type-C бистра зарядка барои ки инҷош сирхай. Агар ки бистра зарядка намебуд, инҷош сирх намешид. Кабелаш нормально. И ещё дар коробкаш дига ҳеҷ чӣ нест бардор азиз. Телефон худаш дар рӯи экранаш чиқа ки дестен, уже дар рӯи экранаш нависондаги Honor X9A ва AMOLED экран, водопад, экран водопад, 120 ГГц частота обновления экрана. Это лучше, конечно, вообще-то удар. 5100 мАч. Бистра зарядка, батарейкаш дорад ва 64 мегапиксел камераи телефон худаш. Honor вообще-то молодец, чизои нормальный унагай. Камераш барои чи 200 ё ки 110, 108 мегапиксел нест, барои чи ки вақти роне ки телефони игровой ҳисоб мешавад. Ба ҳамин хотир дар телефонои игровой основной камера важный нест. Бардоре ки телефонои игровой харидан мехоҳед, ҳамиза ба назар бигирем ки дар телефонои игровой камера важный нест. Основной процессор ва процессори телефон бошад Snapdragon 695 бардор азиз. Ва телефон худаш дизайнш агар гап задем, дизайнш беноҳат дизайни хуб кардагай. Дар қисмати болош барои пульта идора кардан датчик дорад. Дар қисмати поён бошад бистра зарядка, яъне ки ҷои зарядкаш Type-C, колонка қисмати поён дорад ва ҷои сим карташа мебинем. Баъд кстати як чиз дига ки бардор азиз, ҷои микрофон как обычно дига телефоновори дар бача опача. Хоб, дар қисмати поёнаш бошад бардор азиз, колонка, ҷои замонаш Type-C ва микрофон барои телефон қати гап задан и ҷои сим карта дорад бардор азиз. Ҷои сим карташа мекушоем, ӯзир мебинем хати шумо, яъни
оба чеха майдаки бадай, якта сим карта, дута сим карта мебурдай бардор азиз. Флиш карта ба фикрам ку кани флиш карта намебарад. Хоб, флиш карта намебурдаш. Бардор азиз камераша десен, тройной камера, яки якта, дута, сета камера, иш поюнгир спичкай. Камераш дизайнш необычный. Ва свети ки дада симой свети сабз. Бо ҳами телефон се свет дор. Сера свет кай свети сабз, сафед, яки лёдови меганаш ва свети дигарш боша свети сиёҳ. Бардор азиз ва свети ки дада симой чиқа гуфтам свети сабз. Ва ҳоз телефон гирон мекунем. Телефон гирон кардем. Ва телефон коркинишам яркиш баланди бабдай камта хира кардест. Кремиш, шо экранш фоно вид нешавад. Хоб, ина бардор азиз яркиш десен, чиқим яркиш баландай. Яркиш телефон десен. یعنی که اکرانش چوتکا яркость, экран 90 гигагерц, я сам 20 гигагерц кор мекунад ва коркини экрана просто плавниги ира баҳо бутин хитон чхелай. Плавниги экран да баҳо бутин, экран просто бомбай ва чхелай гуфтум аввалиной экран, яъне ки экранаш чиқа топ хурдаган, ранги телефони S10, S10 Plus, ранги S22, 22 Ultra ошидаган, 22 Ultra экранаш ҳам хелай, мисол экранаш хонор 70 тоже ҳам хелай экранаш ва экранаш просто бомбай. Кайси экранаш просто гап нест. Телефонча чётка масъалаи экран хадид, да экранаш лайк. AMOLED экран дорад бардори азиз ва 120 гигагерц частота экраншай. Частота обновленияш. Ва оз мебинем ки камераш чӣ хелак, яъне камераш 90 гигагерц гуфтаиш ҳаст. Камераш гуфтем чанд? 64 мегапиксел камераи қафошай. Основной камера 64 мегапиксел, камераи ёррасон дорад 5 мегапиксел, дингиш макрокамераи телефон бошад 2 мегапиксел бардори азиз. Ва бошад камераи сурат гирифтаги он нав ба телефон сурат гирифтем, камераш бад не. Ина камераша дар ин пеш хитон сурат гирифтем ва камера хитон баҳо бутин ки камераш чӣ хелак. Камераи телефон ва ин бошад ози фронтальни камераш мегирем. Ба фронтальни камераш хитон баҳо метен. Вау, фронтальный камера нигоҳ кунем. Вақте ки ночной режим хати бо сурат мегирем, барои ки чи ночной режим, барои ки мо дар офисем, офис мо ночной режим дорад, торикай. Воз ина дар офис нигоҳ кунем бардор азиз. Хоб, ина сурата гирифтам. Так, агар ки бо свечаша гирон кунем ё ки накунем, хоб, ина бардор азиз сурат гирифтам. Камераи фронтальниш хати, камераш просто бомба. Фронтальниш ҳам 16 мегапиксел бардор азиз, фронтальни камераш метавонед ки бемалол дар шабирам, дар торикирам сурат гирифтан гирем. Яъне дестен вақте ки ҷои торикида бошем, хеле рамкае ки сафед пайдо мешавад ва бемалол метавонед сурат бигиред. Ина бардор азиз, ин дар формати портрет ба сурат ҳамаи функсияш дар инҷа ҳаст, метавонед бемалол як ба хитон проверка карда бигиринеш бардор азиз. Ва албатта масъалаи камераш гуфтум, то мисол камераш 64 мегапиксел, 2 мегапиксел, 5 мегапиксел фронтальниш бошад. Фронтальни камера 16 мегапиксел. Батарейкаи телефон бошад 5100 мАч. Ва примерно зарядаш як рӯз то 2 рӯза мебарад, агар ки стабилни истифода баринаш. Хоб, ина бардор азиз, чӣ хеле ки анбоксинги телефон ден, телефон комплектсия чӣ дорад, чӣ намуд дизайн дорад, чӣ намуд экранаш кор кардан, ҳамаша шумо нишон додам ва плюсои ин телефон ма шумо гап мезанам. Плюсои телефон чие бардор азиз? Плюсои телефон ҳамае ки якумш дизайни хушрӯ дорад. Димуш процессори бақувват дорад, чӣ хеле ки гуфтам процессор Snapdragon 695 5G интернет поддерживать мекунад ва дизайнш чӣ хеле гуфтам бо якборга мисол дизайнш просто так дизайни бомбай, дар комплектацияш блоки питания 20 зарядкаи 40 ватта дорад ва кабелш бошад кабелш Type-C, яъне ки плюс ҳаме ки ҷои замонкаш Type-C ва минусш дар чие телефона? Минусш ҳамее ки бардор азиз ҷои наушник надорад, ҷек барои наушник надорад, ки ҷои наушник ва флеш-карта монда намешавад, карта памят. И дута минусш. Ва я минус дигаш ҳамее ки бардор азиз ин телефонда калонкаш якта қисмати поёнай и дигар калонка надорад, яъне ки звукш пасттар мебурад. Намедонам, агар ки ҳамин камбудиҳо шумода зарар нарасонад ё ки дар шумо важни набошад, метавонед ки бемол ҳамин телефон харидорӣ кунед. Ва як чиз дига ки бардоре ки телефонои S10 Plus мекуфтен, телефонои экраношон аввалиной. Ина марҳамат, телефончаи удар, процессор обновлен шудагӣ, камераи чётка ва экранаш аввалиной. И шо батарейкашам плюс аканша, дига телефон агар 5100 бошад, и телефон 5000 бошад, и телефон 5100 мачай. 5100 мАч. Ва телефон нархш бошад, дар бораи нархш гап мезанам, нархш 628, нархш дар магазини мо дар ин момент 22000 рублай ва 256 бошад 23000 рублай. Конечно, барои чи 628 қиматай, барои ки вай кам ёфтестем, кам ёбад ва 256 бисёртар аст дар ин момент. Ба ҳамин хотир нархш он хараж неста намекунад, агар ки гирифтан хоҳед, конечно 256 бигирин гуфта тавсиятон метиҳам. Памяти калон барои чи? Барои ки ҷои флеш-карта надорад, 128 кам мекунад. 256 хубтарай.
ва 23000 рублда телефончаи мошниай ба нархи худаш арзандаи ва агар киса кас кардан хоҳи рақамон дар рӯи экран 915 338 71 35 ва рақами дигаре бошад 925 371 01 99. ҳар ду рақам дар WhatsApp ҳастай. Нависен оператори ҷавобтон метиҳад ва доставка ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. Ҳозираш дар ду давлат Тоҷикистон ва Россия доставкаҳо ҳастанд. Бемалол муроҷиат кардан гиред. Албатта шумо да хизматмон бемалол метавонед рақамона муроҷиат кунед. мо хурсанд мешавем ки ба шумо хизмат кардем. Саломат бошед бардори азиз. Дар комментария нависем фикри худтон нисбати ҳамин телефон ва албатта худо хоҳад бо анбоксингҳои чотка дар канали мошина мегирад. Дар канал обуна шуда монед ва дар видео лайк мондан аёдтон набурад. Саломат бошед. Қайти шумо буд Умедҷон дар канали Умедҷон Техноблог. То дидор.